Автоматический выключатель мегӯянд, сохти ячейкаи высоковольтный воре. Иам ступень защита, линияи управления, ҳама чи дорад. Ступень защитаош дар инҷа метавонӣ регулировка куниша. Ҳамаи выключатели худаш 2000 ампера и метавонӣ, ки разный ампер шавад: 3200, 1600, ҳар хел. Так, ручка барои ячейкаро дароварду баровардан, блокировка и положение выключателя нишон медиҳад. Полный беру баромадагӣ боша и положение тест боша, дар и положение полный пайваст боша, яъне губкаҳои так қити тор дар шина пайвастанд дар и положение. Так, ячейка ручной заводка дорад, моторчик дорад, ай дурун ҳамин тараф истодагиай. Линияи управления моторш дар инҷо схема хати нишон додагиай. Буфора дистанционно управлять мекунӣ, буфора ручной заводка мекунӣ. Заводка, мисол, мақсад чӣ маъне дорад? Айсо ки токи автомат калонай, мо зурмон, мисол, бе заводка боша, агар мо гирон карда наметавонем. Барои ҳамо губкаҳоро пружин ҳастай, натягивать мекунад, сили калон қити контактҳои силовой пайваст мекунад. Так, ячейка худаш автоматический выключатель 100 напряжение низковольтный, 450 где-то волт кор мекунад. Испытание мегузаронанд то, агар дурӯғгӯ нашам, 690, ҳамин хел ҳеҷ нависонагиай. Ҳаминҷоро видеошка мекунед, характеристикаш полный ҳаминҷа ҳаст. Производителаш Декрафт. Так, положение ячейка отключен, положение заводкаш сафед бошад, заведённый нест. И кнопки отключения, кнопка включения. Защиташ срабатывает кана, ҳаминҷа чи кнопка дора, берун мебурояд. То ҳамин кнопкаро гашта наҷақӣ, тера гирон карда наметавонӣ. Сохти дифавтомат воре, кстати, и метавонӣ, ки защитое ки дифавтомат дора, ай утечка ток иам реагировать кунад. Ба шарте ки бумониша ай защитао. Так, инро мо гуфтем, блокировка. Ҳозир мо бо положенияи плюсаш мисол дорад, ки агар ячейка ҳамин губкаҳо дуру дуромадагӣ набошад ё положение теста набошад, тера гирон карда наметавонӣ. Ана вақте гирон боша, ира вақте буроварданда меша, мисол, электрик ошибка мекунад, вақте буроварданда мумкин нест под напряжение ё под нагрузка ира бурорӣ. Вақте попытка буровардан мекунӣ, мисол, ягон круг тог метиҳӣ, ячейка худаш автоматик мекушад. Под нагрузка мумкин нест. Дуруд дугоугасающий камерао дорад. Айсо ки ячейка дар дуру бошад, полный ход пайваст бошад, вақте под нагрузка отключать мекуниша, дугоугасающий камерао ҳамонро аланге, мисол, ки ба ҳамонҷо ба вуҷуд меояд, хомӯш мекунаша. Так, ҳозир мо заводка биём метиҳем ручной, айсо ки мо свет надорем, свету пайваст нест, мо ручной заводка метиҳемша. Заводка шид. Ҳозир айсо ки положение беруда, мо иро гирон карда наметавонем. Барои ки иҷо блокировка дорад, айдурун блокировка дорад. Ҷиқидем блокировки барои завод вкатывать кардан ҳуй мекунем, вкатывать мекунем, дуру медароремша. Ячейка вақте дуру дуромад, губкаҳои силовой пайваст мешавад, то ҳолати тест омад. Блокировка кард, бо блокировка снимать мекунем, бо дальше вкручивать мекунем, чтобы ячейкамо бодроя. Так, сахт шид, ба ҳисоби ки губкод дуромдеса. Губкод дуромад шид, боз мулоим мешавад. Мулоим шид, губкод дуромад. Тамом, губкод дуромад шид. Блокировкашон фиксировать кард, ки дальше дигар мақсад намерад. Ҷошта мемонем, завод ки мо ҳаст, метавонем гиронаш кунем. Яъне заводка, як заводка як бора заводкаш нол шид, ячейка гирон шид. Метавонем бо отключать кунем. Отключать кардем. Гашта заводка. Ман гуфтам ку, мисол, дежурный ё электрик агар хато кунад, под нагрузка Ҳолати ячейка гирон будан, агар ошибка кана, нокушта ячейкара, тарафи ячейкара вкатит карда бурорӣ, и отключать мекунад. Блокировка снимать мекунем. Худаш ҳамхел защита дора, хуба. И мо ини беру буроваресем, хоп, отключать шуд. Яъне ҳамин системи беҳад хубай барои манфиати электрик худша. Не ки желательно бояд, обязательно, желательно, обязательно бояд бикуша аввал, баъд бирора. Буд ҳолатое, ки вай таҷрибаи корӣ медонам, ки ошибка карда ячейкаро буровардигиан, ячейкаҳои высоковольтный, 0,4 не, буровардигиан. Ҳамин хел алове аланге меши, ки короткий замыкание 0,4 ҳиче. Вот, собственно, гуфти гапо, шиносои калтак, кӯтоҳакак дар бораи автоматический выключатель.